Ассалому алейкум духтарако, ҳама каса хубе назен духтара ҷои зара омадагем нигоҳ кунед чиха абаёи фасон овардагиай аҷоибот хушрӯи зара мағозаи 111 бозори Корвон дуюм дарвоза магазини шишагӣ магазини 111 магазини зараи знаменитини зараи берам 800-900 сомона абаёро арзон кардагиай овоза кардагием ки зарара бераҳмаш 800-900 сомон будагиай духтара абаёшон ҳозир аксия кати 800 сомон кардагиай новогодни аксия успед кунед наличи ду расветка модели нави абаёш модай фасона качество бомба ма гирифтагием духтаро гарантияра ма метим гарантияра қати имзо печаташ биён айдасти ма бигирен ва духтаро и бренди нави зарара бинен аҷоибот хушрӯ бори навай духтаро 800 сомон 1200 сомон ба духтаро фақат сиёҳ сангаш кирпични цвет мешавад оранҷеви цвет мешавад оранҷеви цвет як ранг дошт мандарин хай аплесин мандарин ҳама чиша духтаро аввали хеле ранго набуд ҳозир духтаро не рангои фасонаш омадагиай беҳад хушрӯ нархошонам беҳад зара дастрас кардагиай ака зарара бераҳмаш да 800 сомон духтарако диден духтаро якта мехарен якта туҳфа мегирен новогодни аксия и хушрӯгира бинен яъне то 54-56 пушакора бисёр шуда мешавад духтаро хушрӯгишонда гамес то 60 сиёҳ санги темнасима сиёҳ санги сафед ирам хадавои ранга хадавои модела не охирон танаи хича духтаро диден чихе хушрӯват духтарако бо ни вариантои фасон овардаи зара аҷоиб хушрӯ остинакошон манже дора нархошона бовар мекунен бояд 1200 фурӯшанд мегам мо як аксия сартем 800 сомон якта мехари якта дига шарфи туркиё дубайст ки падарка мегири ёхчун ғайраи шарф доштагиян духтарако нархошон беҳад дастрасай бозори Корвон дуюм дарвоза якум блок магазинои шишагӣ магазини 111 магазини зара сангошон ҳамаш сваровские ранг санг дора духтаро расветкошам хушрӯ балхошонам качестваш беҳад хушрӯай ифасоня бинен размеро ҳаст духтаро ҳозирашда бор нав дуромадай цвеча бинен чиха хушрӯвай аҷоибот